дар асоси нақшачорабиниҳои Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон мулоқот дар мавзӯи тарбия ва тандурустии шаҳрвандон омили таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ доир гардид. Тафсилоти бештар дар гузориши навбатии барнома. мулоқоти мазкур баҳри татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбия ва тандурустии шаҳрвандон баргузор шуда. Дар он муовини раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндаи Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон ва масъулини Донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуданд. пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии худ ба Маҷлиси олӣ ки 23 декабри соли 2022 ироа намуданд, аз сокинони кишвар даъват ба амал оварданд ки бояд ватандӯсту ватанпараст бошанд ва ҳаргиз фаромӯш насозанд ки эҳсоси гарми ватандӯстӣ ва ҳисси баланди миллӣ омили асоситарин ва роҳи муҳимтарин рушди давлат ва ҷомеа мебошад. дар ҳошияи паёми сарвари давлат муовини раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қайд намуд ки тарбияи ва тандурустии шаҳрвандон рукни асосии сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакатро ташкил менамояд. вобаста ба ин бевосита дар моддаи 43 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бобати тақвияти ҳимоя ва ҳифзи ватан, арзишҳои миллӣ ва манфиатҳои давлату ҷомеа муқаррарот пешниҳод гардидааст. ҳамзамон дар идома қайд шуд ки 24 декабри соли 2022 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбия ва тандурустии шаҳрвандон имзо гузоштанд. қонуни мазкур барои тарбияи шаҳрвандон дар роҳи хизмати софдилонау фидокорона ба ватан, ифтихор аз ниёгон, арҷгузорӣ ба рамзҳои миллӣ ва ҷаҳду талошҳо баҳри фардои боз ҳам ободу дурахшони кишвар ва некуаҳволии рӯзафзуни халқ таҳия ва қабул шудааст. боиси таваҷҷӯҳи хос аст ки дар қонун тарбия на танҳо наврасону ҷавонон, балки кулли шаҳрвандони ҷумҳурӣ новобаста аз сину сол, касбу кор, мансабу вазифа, мансубияти қавмию динӣ, категорияи иҷтимоӣ мавриди назар буда аз ҳама шаҳрвандони кишвар тақозо мешавад ки бо асосигардонии меъёрҳои қонуни мазкур дар иҷрои рисолати шаҳрвандӣ, қарзи фарзандӣ, масъулияти ватандории хеш, ташаббусу фаъолияти судманд зоҳир намоянд. дар идома як қатор устодони ин даргоҳ баҳри ҳамкориҳои судманд дар соҳаи ҷавонон бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд.